шуруъ аз даромадгоҳи ноҳияи шаҳри нав то марказу деҳоти он корҳои созандагиву бунёдкорӣ, сабзу хуррамгардонӣ ва зебову назаррабо намудани кӯчаҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирҳои ободонӣ вусъати тоза касб намудааст. дар ин раванд бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав нақша чорабиниҳо иборат аз 222 банд тасдиқ гардида ҷиҳати амалӣ намудани он чораҳои муфид андешида мешаванд. ҳоло дар бештар аз 100 иншооти ҷашнӣ корҳои бунёдӣ дар марҳилаҳои гуногун идома дорад. аз ҷумла дар назди беморхонаи марказии ноҳия сохтмони бинои нави таваллудхона ҷараён дорад, ки дар муҳлати муайян гардида бо фароҳам овардани тамоми шароити хизматрасонии тиббӣ ба истифода дода мешавад. дар баробари ин дар ду шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзода сохтмони марказҳои савдою хизматрасонӣ бо маром идома дошта, шумораи зиёди онҳо аллакай ба истифода дода шудаанд. ҳамзамон ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ ва муаррифӣ намудани имкониятҳои мамлакат ба ҷаҳонгардон дар ҳудуди ин шоҳроҳи байналмилалӣ ҳайвоноту паррандагони нодир бо тасвирҳои зебо оро дода шуданд, ки диққати касро ба худ ҷалб мекунанд. ба ҳолати имрӯза аз иншоотҳои ба нақша гирифташуда 119 адад сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст, ки 53.6% нақша чорабиниҳоро ташкил медиҳад ва айни замон дар боқимонда корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ идома доранд. чароғонкунии кӯчаҳои маркази ноҳия, насби шиору овезаҳо бо равшаннамоии атрофи онҳо, инчунин ҷойгир намудани мониторҳои таблиғотӣ симои ноҳияро шабона зебову назаррабо менамоянд. аз ободиҳои фароҳам гардида истифода бурда сокинону меҳмонони ноҳия дар вақтҳои ба худ мувофиқ дар боғу гулгаштҳо дар фазои тинҷиву осоиштагӣ ва оромиву суботи сартосарии мамлакат истироҳату фароғат мекунанд. ободиву созандагӣ ва пешрафту шукуфоии ҳар як гӯшаи ватан аз сокинони бонангу ори он вобастагӣ дорад. имрӯз сокинону соҳибкорони ноҳияи шаҳри нав дар маркази ноҳия ва деҳоти он иқдом гирифтанд, ки пайваста корҳои ободониву созандагиро ба роҳ монанд. аз ҷумла дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмону ба истифода додани як зумра иншоотҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, сохтмони роҳу пулҳо ва бунёд намудани марказҳои савдои хизматрасонӣ дар доираи ин ҷашн ба истифода дода мешавад ва имрӯз сокинони ноҳияи шаҳри нав низ баҳри ободии маҳалли зисти худ камари ҳиммат мебанданд. сол то сол соҳаи сохтмон дар ноҳияи шаҳри нав рушд карда ҷиҳати бунёди манзилҳои истиқоматии баландошона дар марказ низ тадбирҳои муассир андешида мешаванд. то ба имрӯз зиёда аз 35 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ ва ноҳиявӣ дошта асфалтпӯш гардид ва айни замон дар маркази ноҳия сохтмони биноҳои бисёррӯшонаи истиқоматӣ бо назардошти марказҳои савдо ва хизматрасонӣ сохтмонашон идома дорад ва мо иншоотҳои ба нақша гирифташударо дар муҳлатҳои муайян гардида мавриди истифода қарор медиҳем ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як шукӯҳу шаомати хоса ва натиҷаҳои назаррас пешвоз мегирем. ҳамаи ин ободониҳо ба он равона карда шудааст, ки сатҳу сифати зиндагии сокинон ба тадриҷ боло бурда шуда, баҳри бо ҷои кор таъмин намудани аҳолии қобили меҳнат низ коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва марказҳои савдои хизматрасонӣ мавриди истифодаи умум қарор дода мешаванд. ин аст, ки масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия саъю кӯшишҳои худро ҷиҳати татбиқи сиёсати созандаву ободкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон равона намуда, бо сокинону соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша барои боз ҳам дигаргун намудани симои марказу деҳоти ноҳия ҳамкориҳои пайвастаро ба роҳ мондаанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи шаҳри нав, ахбор.